бегу, ки за какую ты команду болеешь? Вот Росташа буду. Росташ ман мухлиси ҳам Истиқлолам, ҳам Равшани Кулоб. Имрӯз Регар бозӣ дора қатъи Истиқлол ва Суперкубок ҳастай. Ва ростиш иҷада ман ягон чи гуфта наметавонам. Мухлиси бозӣ хуб мешавам. Барои ки ман камтар дер кардам омадам 2-0. Уже, а? Хай, баъди ин шот, конечно. 6 минута гол зад Регар ва 30 минута гол зад. мо 6 дамайскори дидем ва 30 ҳамиҷа дидем 2-0. ҳозир бозӣ бо зуртар мешавад. Ба фикри ман камбек мешавад, ба пеналти шапак, ба қувва маълум мешавад. Ничего себе, ба фикри ту. Вангара ҷиянош. Вангара ҷиянош. Хулас бозӣ зурай. Ман мухлиси бозии хубам. Бигзор ҳамин бозӣ хуб бигзара. Судиёҳо ҳама вақт ҳаракат кунанд, хушрӯ судиягӣ бикунанд. Асосан бисёри бозиёда ай судиёҳо норозӣ мешаванд. Неки чӣ хеле дидестен? 2-0. 2-0. По фикрам судья, вот сегодняшний матч судья очень хорошо судит. Да.